ёдовар мешавем, ки 1 июни соли 2022 дар ҳошияи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Узбекистон форуми соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардид. дар ҷараёни форум баъди муаррифии имкониятҳои сармоягузории тиҷоратии Тоҷикистон байни доираҳои соҳибкории ду кишвар ба хотири таҳкиму тавсеяи ҳамкориҳо ва дарёфти шарикони нав мулоқоту вохӯриҳо доир шуд. аз рӯи ҷанбаси кори форуми соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон дар маҷмӯъ 75 санади нави ҳамкорӣ байни соҳибкорони бахшҳои мухталиф ба имзо расид. созишномаҳои дуҷониба фаъолияти ҳамкории минбаъдаи соҳибкоронро дар бахшҳои истихроҷ ва коркарди хокаи оҳан, бунёди корхонаи насоҷӣ дар Тоҷикистон, таҳвили алюминии аввалия ба Узбекистон, истеҳсоли нахи пахта ва яхдонҳоро дар бар мегирад. дар форум инчунин ҷиҳати тавсия бахшидан ба фаъолияти иқтисоди хориҷӣ байни соҳибкорони ду кишвар ба маблағи умумии $258 миллион америкоӣ шартномаҳои тиҷоратӣ ба имзо расонда шуд. дар маҷмӯъ дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон бо дар назардошти натиҷагирии форуми тиҷоративу иқтисодӣ лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва иқтисодӣ ба маблағи беш аз $1 миллиард америкоӣ татбиқ карда мешаванд.